Салому алейкум, мардуми халқи тоҷики мусулмон. Мо акам як ду сухан кардем, камтар тоқат монадо бародаро қашиштагӣ будем, яда чира тамошо кардем дар мобайни яда ҳамун видеое ки як наълатӣ биромада дар Питер гуфт ча дар ҷое гуфт падарора модарора фарзандои падари худмона апоу хуварора душмон карда. Дар видео ба номи шони реперист, шоне ки реп мехона вай типа ки обращение карда ки коми шона шу мебина, ман апаора фалон мекунам, ховариора фалон мекунам, ман пишти шон метонам дар лабои ҷо қати лабои кас гап занам и тарикнам короче. Мо обращениемон дар ҳамое ки халқи тоҷик 80%, 50% шона намешнаса. Кия, чия, чико мекуна, кия худаш, чига мехӯрад. Шона я бародари реперист мехонам уҷа, о мардум гӯш мекуна, маладес, пацан хай, корша, о мо ҳичи гуфтани нестем. Леки ба хуб бачамо гуфтанем ки наълати ҳароме ки песи худозада мехеза дар репост душмон мекуна. Мо обращениемон ҳамда ки илтимос ҳамин видеора ба ҳамон одам бирасонем, тамошо куна. И хуб бача мега ки ман лабои касқати гап мезанам, адрестона битен, видео дар суратотона ишон битен. Хайр мо инан якум бора дар видео снимат кесем, суратина ишон додесем, гуфтиу гапо. Мо ҳамин обращениемон туда ки бача хуб бача тин я лаини худат, ти худат я макруи дастун пула диди як кафечаро ӯй кади, шона яз нагирифти, мардума паша душмон мекунӣ, паданалати худозада. И хиёлат халқи тоҷик беномуса, даюса ранги ту бурӣ. Ту худат як худозада шакл ранги маймун, ту мехези пад ҳароми макруи, ту як наълати, ту пад наmu модарат ба фикрам тура ох кадаги. Уж номи шона навистанда я аълора идоят кити я пеш худованда зора ки як мачид бисуд матра огум ки хай маладес бача ту маладес ю тарикади як ти худозада мехези афтори мора душмон мекунӣ ва обращение мекунӣ ки мо лобои хастагига мезанем. мо ахе бачаҳои тоҷики намиҷа дар Москваем, дар центри Москва мехе як гурӯҳ пацанакоем. мо мехоҳем ки хайтвори наълати сухан кунем. В течение 5 рӯза тора мо обращение мекунем ки на ин видеора тамошо ки худат ба худат ҳисоб ки 5 рӯз пас обращение видео ки ман халқи тоҷик бахшиш мепурсам барои суханҳои кардагимон, барои суханҳои задем ки ман ҳамаро дар назар надоштам. коми қатту против намо фамилияша бигӣ ҳамон одама душмон кӯ. Леки хеле обращение ки ту кади ки ту худат наълати намедонӣ чӣ гуфтаси, ба он гапзанин монанда я бесаводи я макруи одами ва видео да гуфтаси ки ма коми протива коми шона наваза мебинам, ма пайора фалон мекунам. Якумаш ки модарои мо намедонанд шон кия чия, ба ту модарои моро душмон мекунӣ. Э наълати ҳаром. И халқи мо халқи даюс нест, паданалат калат ҳама гирам мепартоянад. ту халқи тоҷик мехези тоҷик хта чти шон душмон мекунӣ. пагая мардами Ӯзбекистон будара ту чо мекунӣ? Ранги шумо лаънати солҳои 91 бисёр буд мо дада, мо нест нобуд кардем. бо ҳами шумо амихе иншолла шуморо мо ҷутонам меёверем бобо. як тара 5 рӯз вақт мегемад ки бародар метонӣ гуфту гапо бахшиш пурси ай мардами тоҷик. имин айман не ман фара надора ту чӣ гуфтӣ, душмон кардӣ, чӣ накардӣ. ҳиҷаб чанд бародарое ҳастай якум мо шумо намегирем, ту да дахл надорад я сагбачаева. Леки ҳамун мардум ҳамун хеле илтимос кардан ки ҳамин я видеоро икунем ки ҳамун одам бахшиш пурса, шонай кияй нумша менависа, нумуркай шона менависа, хоҳарта метиша шона, коми рамети мо дафар надорад, ба симияти мо кор надорад. леки ту апои мора душмон накунӣ, ягон кор накун. нами да 5 рӯз вақт короче нема обращение мо худ дара. салому алейкум мардуми тоҷик, шумо нигоҳ кунед. ва алейкум салом брат. ман апаора фалон мекунам, ховариора фалон мекунам, ман пишти шон метонам дар лабои ҷо қати лабои кас гап занам и тарикнам короче. мо обращениемон дар ҳамое ки
халқи тоҷик 80%, 50%-ш шуна намешиноса. Кия, чия, чико мекуна, кия худаш, чига мехӯрад. Шуна я бародари реперист. Мехонам онҷа, мардум гӯш мекунам, маладес, пацан хай, коша, мо ҳичи гуфтани нестем. Лекин ба ин хурбачамо гуфтанем ки наълати ҳароме ки песи худозада мехеза дар репост душмон мекуна. Акрӯи я наълати та падна модарат ба фикрам тра оқ кадаги. Та уж номи шонда навистанда я аълора идоят кута я пеш худованда зурак як мачид бисоз матра огум ки хай маладес бача та маладес ю тарикади. Як та худозада мехези акрӯи моро душмон мекунӣ ва абрашени мекунӣ ки мо лубой хастагига мезанем. Мо ахир бачаҳои тоҷик инамиҷа дар Москваем, дар центри Москва. Хеле гурӯҳ пацанакоем. Мо мехоҳем ки хайтвори наълати сухан кунем. В течение 5 рӯза мо обращение мекунем ки на ин видеоро тамошо ки хеле ба худит ҳисоб ки 5 рӯз пас обращение видео ки салому алейкум мардуми халқи тоҷики мусулмон. Мо акам як ду сухан кардем, камтар тоқат монадод бародаро қашиштагӣ бидем яда чиро тамошо кардем дар мобайни яда ҳамун видеое ки як наълати биромада дар Питер гуфт ча дар ҷое гуфт падарора модарора фарзандои падари худмона апо хӯҳарора душмон карда дар видео ба номи шони реперист шоне ки реп мехонад вай типа ки обращение када ки коми шона шу мебина мо обращение монанда ки илтимос ҳамин видеоро ба ҳамон одам бирасонем тамошо кунам. И хуб бача мега ки ман лабои қасқати гап мезанам, адрестона битен, видео дар суратотона ишон битен. Хай мо инан якум бора дар видео снимат кесем, суратина ишон додесем, гуфтию гапо. Мо ҳамин обращение монанд туда ки бача хуб бача тан я лаини худат та худат я макрӯи дасмин пула диди як кафечара уи кади шона язна гирифти мардума паша душмон мекунӣ паданалат худозада и хиёлат халқи тоҷик беномуса даруса ранги ту бурӣ ту худат як худозада шаклат ранги маймун ту мехези пад ҳароми ма халқи тоҷик бахшиш мепурсам барои суханои кадагимон барои суханои задем ки ма ҳамаро дар назар надоштам коми қатту против ному фамилияша бигӣ ҳамон одама душмон куд яки хеле обращение ки ту каде ки ту худ наълати намедонӣ чӣ гуфтаси ба ҳам гапзанин монанда я бесаводи я макрӯи одаме бо видеода гуфтаси ки ма коми протифа коми шона нағз намебинам ма пайора фалон мекунам якумаш ки модарои мо намедонад шон кияй чияй баъд ту модарои моро душмон мекунӣ наълати ҳаром и халқи мо халқи даюс нест паданалат калат ҳама гира мепартоянад ту халқи тоҷик мехези тоҷик